ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Инак чанд дақиқа пеш дар Абу-Даби дар муҳорибаи асосии турнир UFC 280 Ислам Махаҷев Чарлз Оливейраро шикаст дода чемпиони нави вазни сабук шуд. Дар ин навор боша мо суханҳои онҳоро баъди муҳориба пешкаш шумо мекунем. Шумо боша барои дастгирии канали мо лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. Мо боша наворро оғоз мекунем. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дорен ва намедонем ки ба кӣ муроҷиат кунен, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ, акаи ғулом ва акаи умедро тавсия медиҳем ки тӯли чанд сол мешавад онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. ин бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. мошинҳои ин бародаро мошинҳои комфортне буда ҳамаи шароитҳоро доранд. барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занен ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунен ва агар ки скидка гирифтан хоҳен, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон теҷа гап занен. хонумон ва ҷанобон, ма бо чемпиони нави вазни сабук Ислам Махачев. бародар, камарбанд хеле вазнин аст. ислам, ту чанд сол пеш гуфтӣ ки чемпиони UFC мешавӣ. чӣ қадар хуб аст вақте ки ту ба ҳадафат расидӣ. пеш аз ҳама гуфтаним ки доимо ҳама чизро аз Аллоҳ талаб мекунам. ӯ доимо ба ма аз чизе мехостагем зиёд медиҳад. алҳамдулиллоҳ. Абу-Даби, ташаккур ба шумо. ма барои ин лаҳза сахт омода шудам. тамоми ҳаёти худ аз хурдсолӣ ма барои ин лаҳза омода шудам ва ма ташаккур мегӯм. ислам, биё ба кори ту назар мекунем. Чарлз Оливейра ногаҳонӣ ба ту ҳамла кард. дар якум раунд ӯ туро ба замин бурд, а дар дуюм раунд шумо дар стойка ҷангидем. оё ту аз Оливейра ҳаминро интизор будӣ, чунин ҷанги вазнинро? бале, ман медонистам ки ин ҷанги осон намешавад, чунки ин шахс ҷангвари воқеӣ аст. ӯ доимо ба рақибони худ ҳамла мекунад. аммо ман медонистам ки ӯ оиди гӯштинги ман хавотир аст. барои ҳамин сахт ҳамла намекунад. барои ту ғалаба бо тариқи сабмишн зидди рекордсмени сабмишнҳо дар UFC чӣ маъно дорад? бовар намекунам. ман гуфтам ки ин ҳадафи ман аст ва Аллоҳ ба ман ин чизро дод. диси, боз як чизи дигар гуфтан мехоҳам. ин камарбанд барои мураббии ма Абдулманап Нурмагомедов аст. чанд сол пеш ӯ ба ман гуфт ки сахт тамрин кун ва ту чемпион мешавӣ. ва ман ин камарбандро ба Ҳабиб супоридан мехоҳам. ӯ ва падари ӯ маро сохтанд. ҳабиб, ту чӣ гуна ҳиссиёт дорӣ вақте ки шахси наздики ту Ислам чемпион шуд? бародар, тамоми умр мо якҷоя тамрин мекунем. 22 сол мо якҷоем. чанд соли охир ман гуфтам ки Ислам беҳтарин ҷангвар на танҳо дар вазни сабук, ӯ айни замон беҳтарин ҷангвари панд аст. ва боз як чизи ҷолиб, Чарлз Оливейра дуюм рақами панд буд. ӯ Чарлз Оливейраро фавран зад ва акнун нақшаи мо ба Австралия рафтан ва бо шоҳи панд ҷангидан аст, бо Александр Волкановский. мо медонем ки ӯро фавран мезанем. рафтем. ман тайёрам. ислам, акнун ту чемпиони вазни сабукӣ. ҳабиб гуфт ки ту бо Волкановский ҷангидан мехоҳӣ. Волкановский дар ин ҷо қарор дорад. ту ба ҷангвари беҳтарин новобаста аз вазн Александр Волкановский ягон чиз гуфтан мехоҳӣ? ман ин мундуқро намебинам. ӯро ба ин ҷо биёрен. Александр, ӯ мегӯяд ки бо ту дар Австралия ҷангидан мехоҳад. камарбанди худро зидди ту ҳимоя кардан, а ту бошӣ дар ду вазн чемпион шудан мехоҳӣ. ту тайёрӣ? ин корро мекунем. дар байн камарбанди вазни сабук ва ҷои якум рақами рейтинги панд фур панд. хонумон ва ҷанобон, кафкӯбӣ ба чемпиони нави вазни сабук Ислам Махачев. ма бо чемпиони пешина, рекордсмен дар ғалабаҳо бо сабмишн Чарлз ду Бронкс Оливейра. Чарлз, ҳиссиётҳои худро гӯй. ту дар ҷанг бо Махачев чӣ ҳис кардӣ ва ягон чизи ногаҳонӣ буд? ту худат ҷангварӣ ва мефаҳмӣ ки ҳамаи кор чӣ гуна аст. баъзе вақт ту мебарӣ ва рӯзи ту нест. аммо ман ба шумо ваъда медиҳам ки ман ин камарбандро бармегардонам. Чарлз, мо ба ин чиз бовар мекунем. қадами навбатии Чарлз барои ба сӯи ин камарбанд рафтан чӣ гуна мешавад? эй Дана, Хантер, ман ягон вақт аз муҳорибаҳо отказ намекардам. ман доимо бо пешниҳодҳои шумо розӣ мешудам. барои ҳамин илтимос аз шумо талаб мекунам, ба ман имконият диҳем ки боз барои унвон ҷангам. ман бояд ки дар навбат бошам. хонумон ва ҷанобон, кафкӯбӣ барои Чарлз Оливейра.